Алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат ва сарбаланд хонобод тенҷ ҳастед. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Подписчикони азиз, ду сар ғанаҷини биғзи нозоидаро мо навор мекунем, пешкаш шумо мекунем. Тамошо кунед, ҳаловат баред, лайка бизанед ҳатман. Подписчикони азиз, подписатсия кунед касони меҳмонон. моло дар ҳолати хуб қарор доранд, беҳтарин молоанд. бародарони азиз, ҳамин номри рақами яки моай беҳтарин моле ки беҳад чоч пари хуб дора, биғзиш аниқай. бародарон 5 моҳа биғза ҳами ғанаҷин стойкаи хубам дора, чоч пари хубам дора. ҳозир мо бародарон азиз, мо ҳамин мола нишон метавонем шуморо. масъалаи аҳлиша ҳам май фигураша тамошо кунед. ин мола тарафи қафош тамошо кунед, қафо чоч паршам бибинед бародарон азиз, беҳад чоч пари хуб дора. як бор тамошо кунед, хишруч беҳади беҳад масъалаи чоч параш хишрубайна халтасинаи хубам дора. бародарони азиз, тамошо кунед, аҳлакай чоч пари дарози хишру дора. касе ки мол куна насибиш кардаги боша, худованд иншоалло ки раҳмата мегояйне. бародарони азиз, тамошо кунед, мола чочои дарози хишру дора. беҳад мола ки фасони стойкаи хубам дора. бо тамошо кунед, як бори дигарам хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз. ҳамин навораи мо баҳри шумо. ғанаҷини хуби стойкаи хуби хубам дора. светчам свети хадавояй, мол чанд моли базеби масъалаи базебиш беҳад базебай. нашам хушрӯай шикамшам хамидай. бародар гуфт ки як биқаи хуби хуб набордор кардагиай, мола ки наза. бародарони азиз, тамошо кунед, ба хотири ҳамин моло бародарони азиз лайка бизанед. ина рақами димон бародарони азиз, мо камтар дар бораиша маълумот метиҳем, баъд мегзарем ба нархи навои моло. бародарони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, бипурсед бародарони масъалаи молода. касоне ки наздиканд метавонанд биёнд дар хона ай пеш бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. моло ҳарчанд молои базебанд, ишам фигураи хушрӯ дора, моли ғавсай. ишам бародарони азиз биғзай. ҳамин бародар ки ҳамин мола барои мо фурӯхт, худо рости гӯ ки траншели мо рост карда истем, камтар маблағу проблема ба ҳамон хотир бировард. ҳамин молам 4 моҳа 5 моҳа биғзая мешаванд. 4 моҳа болоай. синаш клей ғавс дора. ина масъалаи ғавси мола тамошо кунед бародарони азиз. беҳад мола ки ҷадмар ғавси стойкаи хубам дора. ҳамин сорт ба ҳамин симентало хати камтар алара шидагиай молада карпада симентал боло фигураи хишрӯам ҳаст, моли базебакай. ина бародарони бо иша мега ки як бор дигар марам нишон бите мега. ишам чӯчакои ғавси хишрӯ дора бародарони азиз. беҳад моли ғавсай. ира пушти мола паҳниша тамошо кун. ғанаҷинои ёшан моли ғавсай. бародарони азиз, ишам халтасинаки хуб дора. чӯчакои ғавси калтак чӯчош ғавсанида калтаҳакад. бародарони азиз, як бор дигарам такрор шудам, моло қарор дорам дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, харидорӣ кунед. фикри ақидотатон дар зери комментария бинависед, суханҳои хуб бинависед бародарони азиз. нарх навои мол, нархи ҳамин номри як мо бародарони азиз 16800 сомонӣ. 16800 сомонӣ бародарони азиз. муомила дорад доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон, ройона ҳисоби канали Бухтар Сити. бародарони азиз, муомилаи хуб доранд. занг бизанед, харидорӣ кунед бародарони азиз. моли хубай. касе ки иншоалло харидорӣ кунад, агар барои ҳамин мол раҳмат ҳамега миннатдор меша, иншоалло бо баъди таваллуд кардани мола бо занг мезана, ҳамин одами харидор ҳамин мол миннатдор меша. иншоалло ай мо раҳмат ҳамега. номри рақами димон бародарони азиз 15500 сомонӣ. ишам муомила дора камтар бародарони азиз. доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи вилояти Хатлон. бародарони моло дар як ҷоягирам фурӯхта мешаванд.
тоқатоқарам савдо мешавад. Касе ки яҷия мехарад бо хубтар муомилаш хубтаре. Касе ки якта дар кора занг бизане харидорӣ кунед. Иншоалло ки молои хубанд. бу барои молорам раҳмата мегед. то наврҳои оянда худованд ёд мададгортон бошад. барои азиз, лайка подписатсияро фаромӯш накунед, то ки наврҳои хуб молҳои хуб баҳри шумо бисёртар пешкаш кунем. наврҳои мо баҳри шумо бародари азиз. дар ҳаққи ҳамаи бачакҳои ғариб дуогӯ бошед ки худованд нигаҳбоншон бошад. соғ саломат ба дидори падару модар, зану фарзандонашу насиб рӯзишон гардад. барори кор тансиҳатӣ, сарбаландӣ, хунободӣ насибшон гардода бошад. то наврҳои оянда худоҳофиз.